ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, шахсоне ки дороҳои гиёҳӣ дастрас кардан мехоҳанд, мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. шумо метавонед дороҳои даркории худро аз ширкати шифофармо дастрас кунед ва ҳамин гуна ҳам дороҳои даркории худро харидорӣ мекунед ва ҳам моро дастгирӣ мекунед. дороҳо барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои хунукзадагӣ, барои хароб ва фарбешавӣ, равғани сиёҳдона барои ҳама дардҳо ва боз дигар ҳама намуди доруҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. довталаби пешина барои камарбанди UFC Майкл Чендлер боварӣ дорад ки ғалаба дар муҳориба зидди Тони Фергюсон ӯро боз довталаб барои камарбанд мекунад. оё ба фикри шахсии ма ғалаба дар муҳорибаи навбатӣ зидди Тони Фергюсон ё ин ки ягон касе дигар маро автоматӣ довталаб барои камарбанд мекунад ё не? фикр мекунам ки дар ҳолатҳои оддӣ ин кор намешуд, аммо ҳозир ҳолати ғайриоддӣ аст. ҳама реванши маро бо Чарлз Оливера дидан мехоҳанд. ҳамчунин ҳама аниқ боз дуюм қисми муҳорибаи сол зидди Ҷастин Гейҷеро дидан мехоҳанд. барои ҳамин ма дар мавқеи аҷоиб қарор дорам ки танҳо як ғалаба басанда аст ки ма охири соли 2022 боз барои камарбанд муҳориба гузаронам, гуфтааст Чендлер. дӯстон, Майкл Чендлер ва муҳорибаҳои ӯ ба ман хеле маъқул аст, аммо ман фикр мекунам ки ин кор намешавад. ҳозир сабабҳоша мефаҳмонам. якум ин ки айни замон довталаб Ҷастин Гейҷи аст. аз довталаби навбатӣ ғолиби муҳорибаи Ислам Махаҷев ва Бенел Дарюш мешавад ва боз реванши Оливера ва Гейҷи шуда метавонад. масалан, агар Гейҷи дар муҳорибаи хеле баробар ва наздик ғолиб шавад, пас шояд ки UFC реванши онҳоро ташкил кунанд. барои ҳамин фикр мекунам ки Майкл Чендлер соли 2022 аниқ барои камарбанд ҷангидан имконият надорад. аммо ба ҳар ҳол як имконият ҳаст. агар ки ягон довталаб осеб гирад ва ба муҳориба баромада натонад, пас Чендлер метавонад ки ӯро иваз кунад. ба фикри худи шумо чӣ дӯстон? ҳатман фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. ситораи UFC Ҳамзат Чимаев ҳатто баъди ғалаба дар муҳориба зидди Гилберт Бёрнс барои камарбанд ҷангидан наметавонад. чунин фикр дорад ветерани муҳорибаҳои омехта 40 Сонен. аз рӯи суханҳои Сонен, рӯйхати ғалабаҳои Ҳамзат на он қадар хуб аст. агар ки ягон кас дар муҳориба зидди Гилберт Бёрнс аз камару усман дида ғалабаи дурахшонтар ба даст биёрад, пас шояд ки ӯ имконияти барои камарбанд ҷангиданро пайдо кунад. тасаввур мекунем ки Ҳамзат Чимаев Гилберт Бёрнсро шикаст дод, аммо ба ин нигоҳ нокарда ба ӯ муҳорибаи унвонӣ намедиҳанд, чунки мо заложники ин 4 муҳориба шудем. бо ки ӯ бояд боз муҳорибаи навбатии худро гузаронад. ин чиз моро боз бо ҳамон проблема бармегардонад. проблемае ки ҳозир мо бо ӯ рӯбарӯ шудаем, гуфтааст Сонен. дӯстон, чӣ хеле ки ҳамамон медонем Камару Усман бо Хорхе Масвидал ва Колби Ковингтон думаротибагӣ муҳориба гузарондааст. акнун ӯ зидди Леон Эдвардс меҷангад ва ин реванши онҳо мешавад. яъне Усман бо Леон Эдвардс ҳам як маротиба ҷангидааст. Челсонен гуфтан мехоҳад ки агар Леон Эдвардс Камару Усманро шикаст дода тонад, пас UFC дарҳол реванши онҳоро ташкил мекунанд. Ҳамзат боз бе муҳорибаи унвонӣ мемонад, ё ин ки муҳорибаи унвониро боз ба ғолиби муҳорибаи Ковингтон ва Масвидал медиҳанд. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Гилберт Бёрнс рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273 баргузор мегардад. дӯстон, чӣ хеле ки аз наворҳои гузашта медонем, Ҳабиб Нурмагомедов гуфта буд ки ба YouTube блогер ва боксёр Ҷек Пол шартнома барои дар ташкилоти Eagle FC баромад кардан равон кардааст. аммо дастаи Ҷек Пол Ҳабибро дурӯғгӯ номиданд ва гуфтанд ки ягон пешниҳод аз ҷониби Eagle FC набуд. шаби гузашта худи Ҷек Пол дар ин бора фикроша баён кард ва ба Ҳабиб Нурмагомедов таҳдид кард. Ҳабиб боша ба ӯ ҷавоб дод. суханҳои Ҷек Пол чунин буданд. Ҳабиб гуфт ки мо ба ӯ шартнома пешниҳод кардем. ин чиз дурӯғ аст. онҳо ягон чиз пешниҳод накарданд. ман ҳоло надидам ки Eagle FC турнир гузаронда бошанд. ба корҳое ки онҳо машғуланд пас заданӣ нестам. аммо барои оне ки ман риск карда дар MMA муҳориба гузаронам, онҳо бояд аз пулҳои коркардаи ман дар бокс ба ман пули зиёдтар пешниҳод кунанд. одамон бояд 25-30 миллион доллар дошта бошанд, то ин ки бо ман танҳо суҳбатро оғоз кунанд. ман бо Ҳабиб меҷангидам, агар ки онҳо ба ман ин чизро пешниҳод мекарданд. ин муҳорибаи хеле аҷоиб мешуд. ин чиз маро шавқовар мекард, махсусан агар ки ман барои омодагӣ вақти даркорӣ медоштам.
ин муҳориба хеле муҳорибаи калон мешуд. мо метонистем ки 1 ё 2 миллион пахши мустақими пулӣ фурӯшем ва ҳама коре ки ба ма дар кор аст ин дар гӯштин тамрин кардан аст. чунки дар стойка ман ҳабибро мезанам, гуфтааст Ҷек. Ва имрӯз ҳабиб дар ин суханҳои Ҷек Пол ҷавоб дод. агар ки Ҷек Пол худро дар ММА санҷидан хоҳад, дар ҷое ки ӯ тамоман таҷриба надорад, мо ба ӯ чунин имкониятро дода метонем бо ӯ шартнома бандем. оиди оне ки ӯ бо ма ҷангидан мехоҳад, пас ма гуфтанем ки дар ММА ӯ зидди ма ҳатто якчанд дақиқа истода наметонад. шумо фикр мекунед ки ӯ ба ма муҳориба дода метонад? ӯ каме дер кард, чунки ма аллакай тамом кардам. аммо мо оиди ин чиз фикр карда метонем, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, шумо чунин муҳорибаро дидан мехостед? Ҷек Пол зидди Ҳабиб Нурмагомедов, муҳориба дар ташкилоти Eagle FC. метонем фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.